салом ба пайравони канали мо. ҳамаи шуморо ба ин канал самимона хайрамақдам мегӯем. агар матлабҳои канали мо ба шумо маъқул аст, пас подписатсия карданро фаромӯш накунед. соли нави 2020-ро ба кулли дӯстон муборакбод мегӯем ва дар ин навор мехоҳем бигӯем ки дар кишварҳои ҷаҳон чӣ гуна соли нави мелодиро ҷашн мегиранд. моро ҳамроҳ бошед. шаби соли нав дар ҷопон зангулаҳо 108 маротиба занг мезананд. зарбаҳои зангулаҳо мафҳуми яке аз 6 нуқсони одамӣ: сабукфикрӣ, беақлӣ, ҳарисӣ, ғазаб, ҳасад ва беҷуръатиро соҳибанд. ҷопониҳо чунин меҳисобанд ки ҳар як нуқсони инсон аз 18 рамз иборат аст ва ба ҳамин хотир 108 зарба зада мешавад. вале аз ҳама аҷибаш ин аст ки ҷопониҳо он тавре ки мо мефаҳмем соли навро ҷашн намегиранд. дар шаби соли нав онҳо то дамидани субҳ ором мехобанд, вале субҳи барвақт аз хоб хеста ҳама як ҷо ба истиқболи сапедадами соли нав мераванд. дар италия бошад рӯзи соли нав ранги сурх маъруфтарин дониста мешавад. бояд гуфт ки италиявиҳо дар баробари санта клаус бобои барфии худ бобо наталеро низ чун италиявии ҳақиқии дӯстдори муд ва ранги сурх дӯст медоранд. ба ҳамин хотир дар шаби соли нави аҳолии италия зану мард, кӯдакон ва ҳатто кормандони политсия ҳам либосҳои ранги сурхдоштаро мепӯшанд. аргентиниҳо бошанд дар арафаи соли нав ҳамаи коғазҳои нолозимро аз хонаҳояшон алалхусус аз корхонаҳо ба берун мепартоянд. тибқи анъанаи маҳаллӣ аз тиреза, маҷалла, рӯзнома ва дигар коғазҳоро бояд ба берун партофт, алалхусус суратҳисобҳои кӯҳнашударо. расми солинавии испаниҳо ҳам хеле ҷолиб аст. нисфи шаб онҳо 12 дона ангур мехӯранд ва ин амалро ҳангоми задани занги соати бурҷӣ иҷро мекунанд. ҳар донаи ангур дар ҳар моҳи соли нав бояд барояшон муваффақият дорад. ин анъана дар испания бештар аз 100 сол аст ки идома дорад.